Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳама каса хуш омадед. Аллоҳи меҳрубон шумо нигаҳбон бошад. Бародаро, дар бораи асал касе асал дар кор бошад ва минақсидил барои мин сар баровардан. Ман силкаи канали навам мемонам. Дуроен дар канали нав обуна шавед ва дар бораи асал дар онҷо маълумоти пурра мегиред. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигаҳбон бошад. Мо дар хизмати шумо ягон хизматша алёгӯем. Як кас мегӯяд ки канали нава чӣ хел пайдо карди. Як бародар занг мезанад 3 рӯз пеш, мега ака як духтар дар раҳ мондагия кати гудакаш ҳамина дастгирӣ ки билет гирем возвращение на родина хонаро ехнем. Гуфтум гап нест. Хестам ахир Нижногород рафтум шаҳри Фрязина. Ва бародар мега ака мо шӯхӣ кардем, санҷидем ки ту ҳамин кора мекунӣ ё не. Канали 70,000 падарка. Гуфтум гап нест. Дар таги ҳамин комментария силкаи ҳамун канала дуроен дар он канал обуна шавед ва дар бораи асал, минақсидил ва билети самолёт ҳамаша дар онҷо гуфтагиём. Дар ҳамон ҷое ки дар комментария номерои телефони ман аст. Обод ва сарбаланд бошед.